дар чорроҳаи роҳҳои асосии тиҷорат воқеъ аст. дар рушди тамаддуни бостонӣ нақши калидӣ бозид ва таърихи бисёр асраи он моро ба Хуҷанд, яке аз қадимтарин шаҳрҳои Осиёи Марказӣ, шаҳре мебарад ки дар он роҳҳо бо ҳам мепайвастанд, ривоятҳо гуфта мешуданд. дар ин ҷо илм, адабиёт ва аввалин технологияҳо ба вуҷуд омада, корвонҳои роҳи бузурги абрешим дар он ҷо маскан мегирифтанд ва аввалин ривоятҳои бузург ба забон меомаданд. искандари мақдунӣ Хуҷандро ҳадди дури худ, сарҳади империя, аммо ибтидои роҳи бузург номид. аз он тавораҳо таърих оғоз шудааст, таърихе ки то имрӯз зинда аст. бодҳои тунди замон тӯфотҳо ва оромӣ меоварданд. сулолаҳо, давру замонҳо, тамаддунҳо дигар мешуданд, аммо қалъа пойдору устувор меистод ва шаҳр тӯли асрҳо новобаста ба имтиҳонҳо зиндагӣ мекард. мардуми Хуҷанд шуҷоату шаъну шарафро дар қалбашон нигоҳ дошта, эътимодро ба оянда аз насл ба насл мерос мегузоштанд. ҳамин тавр нерӯе тавлид шуд ки қодир аст ба ҳама чиз тоб оварад, нерӯе ки рамзи матонат ва рӯҳияи устувор гардидааст. соли 1991 тоҷикистон истиқлолияти деринтизорро ба даст овард. ин ибтидои давраи нав, даврони созандагӣ, кашфиёт, даврае буд ки дар он хиради қадим бо орзуҳои нав ба ҳам пайвастанд. даврае ки ҳар қадам ҳаракат ин ҳаракат ба сӯи пешрафт аст, ҳар рӯз боиси ифтихор аст. дилҳоро пайваст мекунем. мо тисел ҳастем. мо 25 сол боз якҷоя ҳастем. мо ҳамроҳи шумо ба камол расида истодаем. мо барои бештар пешниҳод кардан инкишоф меёбем, то ин ки алоқа на танҳо хизмат, балки пайванд байни гузашта ва оянда, байни одамон, байни тақдирҳо, байни орзуҳо гардад.
از اینجا آغاز می شود. در این مکان که هر سنگ اساسی آن شاهد ابد است. در اینجا که دیوار قلعه عکس صدای قرنها را محفوظ می دارد. در اینجا که کشور پیش می رود دلیرانه با باوری و با محبت. آینده از ما آغاز می شود. در دل مملکتی که پیش می رود با ما، با شما، با تاجیکستان. دوستان عزیز یک عقوبی بلند داریم با افتخاری